ВАЗ 2107, солаш 2011, моҳи декабр буда, 2011 декабр. Хай, 2012 гӯем ҳам мешавад, чунки охири сол. Мана ин намуди берунаи мошин, дӯстони азиз. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон, коробкаш механик, сидиплеер дорад, пробегаш 33 000 километр пробег. Ёдовар мешим, ҳуҷҷатош яксолина. Ин сиденьяш кожаный, кожи сиёҳ. Мана, чӣ хеле ки видесонед. Мани ҳолати салони қафои мошин, дӯстон, мана. Мотор 06, инжектор, сӯзишворӣ бензин. Расход чӣ қадар? Расходаш 6 литр, 7 литр мехӯрдааст, яъне 6 литр берун аз шаҳр, 7 литр дохили шаҳр. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 40 000 сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 938 44 77. Опел Караван Ҷи, солаш 98. Ман ин намуди берунаи мошин, дӯстони азиз. Ёдовар мешим, санҷиши техникӣ яксолина дорад, ҳуҷҷатош яксолина. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон чор электро, коробкаш механик ва инҷа сиди плеер дорад. Пробегаш 312 000 километр пробег, 312 000. Ёдовар мешавем, кондитсионераш ҳам кор мекунад. Ин ҳолати салони қафои мошин, дӯстони азиз, чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати салони қафои мошин, мана. Нав. Мотор 1,6, сӯзишворӣ газ, бензин. Расход чӣ қадар газ кардӣ? 10 та газ карда, по городу 90 та газ. 10 та газ ки дохили шаҳр ба 90 та, берун аз шаҳр 100 та мегардад. Ин аккумуляторош нав, мана. Мошин истодагӣ, техосмотр як сол рӯзи чоршанбе кардаги. Мошин истодагӣ гусосиям, техосмотрши ҳамин рӯзи чоршанбе кардаги будиям. Нархи мошин 38 000 сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 935 04 44. Опел Вектра, солаш 95. Ман ин намуди берунаи мошин, дӯстони азиз. Ман ин намуд аз қафои мошин. Мана. Ин багажаш. Мана. Ҳай, бо шахсони мехӯрдиги омда мебинем, то мошин ҳолаташ хуб. Ҳозир дохили салон барои шумо маълумот медиҳам. Дохили салон, коробкаш механик ва инҷа сиди плеер дорад. Пробегаш 166 ҳазор километр. Ва ин ҳолати салони мошин, чӣ хеле ки дида истодаед. Ва ин ҳолати салони қафои мошин. Боз инҷа люкам дорад, мана. Мотор 1,6, сӯзишворӣ бензин. Расходаш 7 литр, 8 литр ва 100 километр мегардад. Ин ҳолати мотори мошин, чӣ хеле ки дида истодаед. Нархи мошин 32 000 сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 713 20 00. Опел Зафира, солаш 2000. Ман ин намуди берунаи мошин. Мани намуд аз қафои мошин. Аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механик, инҷа CD плеер дорад. Пробегаш 205 ҳазор километр пробег. Комплектатсияш комфорт. Ҳолати салони мошин. Вали ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.8, ECOTEC, сӯзишворӣ газ, бензин. Газаш Евро 4. Расход чӣ қадар, яко? Расходаш 10 та киди 100 та мегардад. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 45 ҳазор сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 51 77 53 918 39 54 53. Toyota Corolla Verso, солаш 2007. Ман ин намуди берунаи мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем, дӯстони азиз. Дохили салон чор электропакет, центр замок, коробкаш механик, инҷа CD плеер дорад. Пробег ҳамини ҳолати салони мошин. Ҳозир пробегашам бо фаҳмида мегӯем. Ин ҳолати салони қафои мошин. Пробег. Пробегаш 363 ҳазор километр. Калиташ старт-стоп. Мотор 2.2, сӯзишворӣ дизел. Расход чӣ қадар? Расход берун аз шаҳр 6 литр, дохили шаҳр ба 7 литрда 100 километр мегардад. Нархи мошин 62 ҳазор сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 708 54 55. Дӯстони азиз, шумо тӯи арӯсию домодӣ ё ҷашну маросим ва ё зодрӯз дореду дар фикри сабти он ҳастед, пас наворбардорони касбии студия Баҳодур дар хизмати шумо. Студия Баҳодур бо техникаҳои муосири замонавӣ ба ҷашну маросимҳои шумо зинати тоза мебахшад. Аз ҳама муҳим, бо сатҳи олӣ ва нархи дастрас дар хизмати шумо. Телефон барои маълумот 92 899 89 89.